тоҷикистон хабар дод ки танҳо дар як рӯзи 4 июл аз кӯлу дарёҳои тоҷикистон ҷасади 5 нафари ғарқшударо берун кашиданд. ҳамаи онҳо ҷавон буда аз 7 то 18 сол син доштанд. бино ба ҳисобҳо аз аввали сол дар кӯлу дарёҳои тоҷикистон аллакай беш аз 50 нафар ғарқ шуданд. тақрибан нисфи ин ғарқшудаҳоро ноболиғон ташкил медиҳанд. аз ҷумла рӯзи 4 июл як кӯдаки 11-сола аз деҳаи шарифии ҷамоати акрам асанови ноҳияи шаҳринав ҳангоми шиноварӣ дар дарёи қаратоғ ғарқ шуд. наҷотбахшон ҳамроҳи аҳолӣ ҷасади ӯро соати 11:50 аз соҳили дарё пайдо карда ба наздиконаш супурданд. духтарчаи 7-сола аз деҳаи адири ҷамоати раҳмони шаҳри турсунзода бо сабабҳои номаълум дар канали заркамар ғарқ шудааст. ҷасади ӯро дар масофаи 2,5 километр аз ҷои ҳодиса поёнтар пайдо карда ва ба пайвандонаш супурданд. баъд аз зуҳри 4 июл як духтари ноболиғи дигар аз деҳаи саховати ноҳияи рӯдакӣ ҳангоми шиноварӣ дар канали кӯктош аз беэҳтиётӣ ғарқ шудааст. имдодгарони маркази наҷот ҷасади ӯро аз соҳили канал пайдо карданд. боз ҳам баъди зуҳури 4 июл дар дохили сарбанди нирӯгоҳи варзоб ҷасади як зан рӯи об баромадааст. ҷасадро соати 18:30 берун кашиданд. баъд аз ташхис маълум гардид ки ӯ як сокини 18-солаи деҳаи кӯлпистаи ноҳияи рӯдакӣ будааст. сабаби марги ӯ маълум нест. мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар ин робита парванда боз карданд ва тафтишот идома дорад. як ҷавони 17-сола сокини кӯчаи фирдавсии шаҳри душанбе рӯзи 3 июл тахминан соати 15:30 ҳангоми обозӣ дар дарёи кофарниҳон ғарқ шуд. ҷасади ӯро рӯзе пас 500 метр поинтар аз макони ҳодиса пайдо карда ба мақомот супориданд. ҳамчунин ҷасади як марди тахминан 40-50 сола дар кӯчаи ба номи назарбекови шаҳри душанбе пайдо шудааст. ин мард дар наздикии як гараж фавтидааст ва сабаби марги вай номаълум аст. бо даъвати навбатдори шӯъбаи корҳои вазорати дохилаи ноҳияи фирдавсӣ гурӯҳи имдодгарон ба ҷои ҳодиса расиданд ва ҷасади марди ношиносро ба кормандони милитсия супориданд.